ҳабиб Нурмагомедов 20 сентябри соли 1988 дар Догистон ба дунё меояд. Дар оила фарзанди дуввумин буда аз худ калон бародараш Муҳаммад ва хоҳараш Амина мебошад. Падар пеш аз Махачкала кӯчидан дар раёни Кировао толори варзишие дошт, ки маҳз аз ҳамон солҳо Ҳабиб завқу шавқаш ба варзиш зиёд мегардид ва ҳамроҳи донишҷӯён ки падар мураббияшон мекард, ихтиёран тамринҳо мекард. Сар карда аз соли 2001 то 2008 Ҳабиб ҳам дар куштини ҷудо, ҳам дар самбо таҳти роҳбарии падар тамрин мекард. То ба дараҷаҳои профессионалии варзишӣ расиданаш, ӯ дар кӯчаҳо бо ҳамсабақонаш ба истилоҳ дар ҷангҳои як ба як қувва месанҷид. ва ҳамин тавр Ҳабиб соли 2008 дар синни 20 солагӣ аввалин бор дар ММА муҳорибаҳои профессионалии худро оғоз намуд, ки дар моҳи аввал ба 4 ҳарифи худ дастболо гардид. Баъдан корномаи варзишиашро идома дода то соли 2011 16 ғалаба ба даст овард. Ҳабиб соли 2008 дар синни 20 солагӣ аввалин бор дар ММА муҳорибаҳои профессионалии худро оғоз намуд, ки дар моҳи аввал ба 4 ҳарифи худ дастболо гардид. Баъдан корномаи варзишиашро идома дода то соли 2011 16 ғалаба ба даст оварда дар дивизиони сабуки UFC ҳамагӣ барои 6 муҳориба шартнома мебандад. 20 январи соли 2012 аввалин муҳорибаи Ҳабиб дар дивизиони сабуки UFC бо Камала Шалоруса ва баъдан 7 июни ҳамон сол бо Глейсон Тибао, 19 январи 2013 бо Тиаго Таварес, 4-уми рақобат бар зидди Абеля Трухилио, 21 сентябри 2013 бо Пет Хили, ки дар ҳамаи ин рақобатҳо Ҳабиб дастболо гардид ва рекорди худро гузошт. Президенти UFC Дана Вайтро Ҳабиби ҷавон дар ҳайрат гузошт, ки ӯ баъд аз 5-умин рақобати Ҳабиб чунин гуфт: маҳорати ин кӯдак ҳайратовар аст. Албатта ки мо бо ин кӯдак бисёр корҳоро анҷом хоҳем дод. Ҳабиб пай дар рақобатҳо бо ҳарифонаш дастболо мегардид. 7 апрели соли 2018 Ҳабиб бояд бо Тони Фергюсон вориди 8 кунҷа мешуданд, вале ба 8-ум нарасида 1 апрели ҳамон сол хабар расид, ки Фергюсон ҷароҳат бардоштааст ва наметавонад бо Ҳабиб рақобат намояд. Баъдан Фергюсонро Макс Холлоуей иваз намуд, ки ин рақобат ҳам бо сабабҳои гуногун баргузор нагардид ва дар охири лаҳзаҳо Дана Вайт як финтаро розӣ кунонид, ки бе ягон тайёрӣ бо Ҳабиб ба 8 кунҷа барояд. Ҳамин таврам шуд ва Ҳабиб боз дар ин рақобат низ дастболо гардида қаҳрамони UFC дар вазни сабук гардид. Августи соли 2018 моҳе ки на танҳо мардуми тоҷикро, балки зиёде аз аҳолии дунёро мухлиси муҳорибаҳои тан ба тан гардонид. мо аз муҳорибаи Ҳабиб бо Конор Макгрегорро мухлисон бо хоҳиши беандоза интизор буданд. Ҳамин тавр баъди эродҳои диниву низоъҳои зиёд Ҳабиб бо Макгрегор 6 октябри 2018 сол рӯ ба рӯ бо ҳам дар майдони UFC вомехӯранд. фикр мекунам Ҳабиб дар корномаи варзишӣ ба мақсади ниҳоии худ расид, ки Конори машҳурро бо шиканҷаву мазоқ дар даври 4-уми рақобат мағлуб сохт ва унвони қаҳрамониашро ҳифз намуд. баъдан шурӯъ ғавғо баъд аз рақобат байни ду гурӯҳ, ҷаримабандии UFC барои ҷангу ҷидоли Ҳабиб. боз Ҳабиб моҳи июни соли гузашта бо дасти пурри ғолибият ба даст овард. акнун интизор меравад, ки 8 апрели ҳамин сол Ҳабиб бо Тони Фергюсон муҳориба хоҳанд кард, ки мухлисони муҳорибаҳои танбатан солҳост ин рақобатро интизоранд. ба Ҳабиб Нурмагомедов бурдборӣ хоҳонем ва мо ба ӯ бовар дорем. хайр дӯстон.